раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе ҷиҳати танзими роҳҳои автомобилгарди пойтахт, ҳамлу нақли мусофирон, ҳаракати бехатари ҳамаи иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ ба таври ҳамешагӣ рейду амалиётҳои санҷишӣ доир намуда ронандагони қонуншиканро муайян ва ба ҷавобгарӣ ҷалб менамоянд. махсусан баргузории амалиёти шартии тартиботи шабона ки дар кӯчаҳои марказии шаҳри душанбе ва назди ошхонаву тарабхонаҳо дар қисмати шабона баргузор гардид то андозаи пеши роҳи қоидавайронкунӣ ва бо овози баланду гӯшхарош халалдорсозии оромии шаҳрвандон гирифта шуд. вале ҳанӯз ҳам баъзе аз ронандагоне ҳастанд ки тартиботро вайрон намуда бо овози баланди гӯшхарош бо рақамҳои қайди давлатии бегона, бе иҷозатномаи сиёҳшиша ва ҳатто пурра бо плёнкаи сиёҳ рӯйпӯш намудани қисмати пеши автомашина ба истилои ҷавонон напавал воситаи нақлиёти худро идора мекунанд ки милитсияи шаҳри душанбе бо баргузории чунин чорабиниҳои профилактикӣ ин қабил қонуншиканҳоро муайян намуд. аз ҷумла зимни баргузории амалиёти мазкур дар марҳилаи навбатӣ танҳо дар як шаб аз соати 20 то 23 маҷмуан 76 қоида вайронкунии дағалиро аз қабили 19 ҳолати беиҷозатномаи сиёҳшиша идора намудани воситаҳои нақлиёт, 7 ҳолати бо рақамҳои қайди давлатии бегона идора намуданд, 3 ҳолати насби таҷҳизоти садодиҳанда бо садои гӯшхарош. як далели дар ҳолати мастӣ идора намудани автомашина, 3 ҳолати берақами давлатӣ гашту гузор намудан ва 43 қоида вайронкунии дигар дар самтҳои таваққуфи дуру дароз дар қатори дуюму сеюми роҳи мошингард, гузоштани автомашина дар роҳравҳои барои пиёдагардон пешбинӣ шуда ошкор гардида автомашинаҳо то бартараф намудани камбудӣ ба ҷаримагоҳи муваққатии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе дастрас шуданд. ҳолати нигаронкунандае ки дар ҷараёни амалиёти мазкур ошкор гардид ин ба пуррагӣ бо плёнкаи сиёҳ рӯйпӯш намудани қисмати пеши оинаи автомашина ба истилои ҷавонон напавал мебошад ки ин амал аз як ҷиҳат дидашавандагиро ҳангоми идора намудани воситаи нақлиёт дар вақти шабона халалдор созад, аз ҷониби дигар боиси ба миён омадани садамаҳои нохуши нақлиётӣ мегардад. дар ҷараёни ин амалиёт таваҷҷӯҳи махсус ҷиҳати муайянсозии ин намуд қоида вайронкунӣ равона карда шуд. гарчанде мувофиқи қонунгузорӣ барои беиҷозатномаи сиёҳшиша идора намудани воситаи нақлиёт ҷазои маъмурӣ вазнин гардида бошад, ҳам ҳамоно баъзе аз шаҳрвандон махсусан ронандагони ҷавоне ҳастанд ки маҳз ба хотири худнамоӣ ба ин қонуншиканӣ даст мезананд. аз ҷумла ронандагони автомашинаҳои тамғаи Range Rover рақами транзитияш S7224E07 шаҳрванд Саидов Суҳайлӣ, тоҷири хариду фурӯши автомашина, Мерседес рақами давлатияш 1818 VV01 шаҳрванд Азамзода Абдулло, тоҷири хариду фурӯши автомашина, Ford Mustang бо рақами давлатӣ 1966 GG01 шаҳрванд Шарипов Бахтовар, донишҷӯи соли сеюми факултаи гумруки донишгоҳи давлатии Москва, бе иҷозатномаи сиёҳшиша ва ҳатто қисмати пеши оинаи автомашинаи худро ба пуррагӣ сиёҳ намуда дар кӯчаҳои шаҳри душанбе ба сайру гашт машғул буданд ки аз ҷониби гурӯҳҳои рейдии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе боздошту муайян ва нисбаташон протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда ҳолатҳои қоида вайронкунӣ ба пуррагӣ бартараф карда шуданд. من الان با همین автомашина خودم در شهر همین کوچه‌های شهر دوشنبه سیر و گشت میکردم و автомашина من اوینه پیشش و بابی پیشش دور و تالیروفکا بود، نپاول بود و کارمندو و نمرهای بگونه سیر و گشت میکردم و کارمندای دادرسی دولتی автомобили ما رو دستگیر کرده با جریمه‌گاه آوردن. автомашина Ford Mustang با رقم بگونه قطعاً 1342 با 36 هر بچه هایش خون در دوشای خیلی فکر نکرده کلمان کرده. سبب گذاشت در چی بود از طرف کارمندان زدسته؟ اونا پیش سیاه کردیم برای اون. این برای چی همین یک لقمه پیش نکنید؟ سببش در چیه؟ یا معرکه همین جادگوزا در معرکه با همون فکر. дар ин самт ҳолати нигаронкунандаи дигаре ки дар ҷараёни амалиёти мазкур муайян гардид дар хиёбони рӯдакӣ шоҳроҳи марказии пойтахт бо садои баланди гӯшхарош идора намудани воситаҳои нақлиёт ва таваққуфи автомашинаҳо дар қатори якуму дуюми роҳ аз ҷониби ҷавонон аст ки ин амали номатлуби онҳо боиси коста гардидани симои пойтахт мебошад.
аз ҷумла ронандаи автомошинаи тамғаи мерседес бенз рақами қайди давлатияш 1994 уқ 01 шаҳрванд хоҷаев муҳаммад ёсин соҳибкори фурӯши қисмҳои эҳтиётии автомошина, ронандаи автомошинаи тамғаи мерседес с класс рақами давлатияш 22 vo 01 юсупов аҳмад автомошинаи худро дар хиёбони марказӣ бо овози баланди гӯшхарош идора мекарданд ки дар ҷараёни баргузории амалиёт боздошт шуданд. ман соҳиби ин мошин аз сабаби овозаш баланд ба шаҳрвандон халал мерасонад. ба ҳамон хотир мара дар шаҳри душанбе манъ карданд. хатогии худро фаҳмидам, хатогии худро ислоҳ мекунам, дигар такрор намешавад. кормандони бузрасӣ барои чӣ моро боздошт карданд? барои ҳамин овози баланди гӯшхарош дар ҳамин мясакамбина дастгир карданд, яъне барои овози гӯшхарош. як хело мегӯянд ки барои аз ҳисоби мотор калон буданаш ҳамин овозро мебарорад. ин дурӯғ аст. ҳамин дар гӯлоштилошон ҳам хеле заслонка насадка яъне мезананд, аз ҳисоби ҳамин овози баланд мебарорад. зимни санҷиш муайян гардид ки ин падидаи номатлуб бо мақсади худнамоӣ дар байни ҷавонон ба истилоҳ муд шуда ҳар кадоме бо ин роҳ мехоҳанд бартарияти худро нисбат ба дигарон намоиш диҳанд. дар натиҷаи ташхиси техникӣ муайян гардид ки ин тоифа ронандагон дар қисми дудбарои автомошина дастгоҳҳои иловагӣ насб намуданд. дар баъзеи дигар автомошинаҳо дастгоҳҳои танзимкунандаи садои автомошина ба истилоҳ катализатор гирифта шуда бо чунин амал тартиботу оромии шаҳрвандон халалдор карда мешавад. баъд аз ҷаримабандӣ ашёи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ҳамчун далели шайъӣ мусодира карда шуданд. инчунин зимни амалиёти мазкур ошкор карда шуд ки ронандагони автомошинаҳои тамғаи бмв рақами қайди давлатияш 0404 ss 01 турсунов алишер соҳибкор роҳбари тарабхонаи яккасарой, Toyota Highlander рақами қайди транзитии Е4261 Е01 Наимов Далер тоҷири хариду фурӯши автомошина дар воситаҳои нақлиёти худ рақамҳои қайди давлатии бегунаро насб намуда бо ин амалашон талаботи моддаи 313 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистонро вайрон намуданд. қобили зикр аст ки соли ҷорӣ таҷдиди чорабиниҳои муҳими сатҳи байналмилалӣ ва ташрифи меҳмонони олиқадр ба ҷумҳурии Тоҷикистон махсусан ба шаҳри Душанбе ба нақша гирифта шудааст ки аз ҳар як шаҳрванд махсусан ронандагони воситаҳои нақлиёт риояи ҳатмӣ ва ҳамаҷонибаи қоидаҳои ҳаракатдарро талаб карда мешавад. ҳолатҳои мазкур ҳар яки моро водор месозад ки нисбат ба амалу кирдорҳои номатлуб ва халалдоркунандаи тартиботу оромии шаҳрвандон ва фарҳангу маданияти шаҳрдорӣ бетараф набуда ҷиҳати бартараф ва ислоҳи онҳо саҳми худро гузорем. дар тамоми сайёра бемории сироятии COVID-19 ба саломатии инсон таҳдид мекунад. маъз ба